кумитаи андоз ва ҳукуматҳои маҳаллӣ аз соҳибкорони тоҷик талаб доранд, ки андози нимсолаи аввалро пешпардохт кунанд. агар дар бархе аз ноҳияҳо инро кӯмак ба давлат дар шароити буҳронӣ номиданд, дар навоҳии дигар таҳдид карданд, ки дар сурати пешпардохт накардан соҳибкорон ҷарима хоҳанд шуд. мақомоти андози вилояти хатлон ҳатто кӯшиши аз ҷомеаву расонаҳо пинҳон кардани талаби ғайриқонунии худро накарда, ба корхонаву соҳибкорон мактуб ирсол карданд. мақомоти андози ноҳияи вахш бошад, бо талаби пардохти андози нимсолаи нав аз хоҷагиҳои деҳқонӣ дар кӯчаҳо эълон часпонданд. дар эълон гуфта мешавад, дар сурати пешниҳод накардани ҳисоботи нимсола, напардохтани андоз то 10 май тибқи моддаи 61 кодекси ҳуқуқвайронкунӣ хоҷагиҳо аз 1700 то 5800 сомонӣ ҷарима мешаванд. таҳдиди ҷаримабандӣ барои пешниҳод накардани ҳисобот барои нимсолаи аввали соли 2020 дар ҳолест, ки нимсола охири моҳи июн тамом мешавад ва хоҷагиҳо ҳақ доранд ҳисоботро то моҳи сентябр пешниҳод кунанд. ҳамин ҳолат тибқи иттилои манобеи паём дар ҳама ноҳияҳои вилояти хатлон мушоҳида мешавад. дар ноҳияи ҷайҳун ва ҷалолиддини румӣ кормандони кумитаи андоз ба сари заминҳо рафта ба ҷаримабандӣ шурӯъ карданд. чанд ҳолати ҷаримабандӣ барои истифодаи коргарони иловагӣ ва напардохтани андози иҷтимоӣ низ рух додааст. дар ҳоле ки коргарони иловагие ки кормандони андоз ба қайд гирифтанд, аъзои хонаводаи хоҷагидор гуфта мешаванд. вазъият дар вилояти суғд бошад, мақомоти иҷроия ва андози шаҳри Истаравшан соҳибкоронро ба маҷлиси калон бо иштироки 300 то 500 соҳибкор хабар карданд. тибқи иттилои манбаи паём дар ин маҷлис аз соҳибкорон дархост хоҳад шуд, ки барои дастгирӣ аз давлату ҳукумат дар рӯзҳои вазнини буҳронӣ андози нимсолаи аввалро пешпардохт кунанд. дар ҳамин ҳол қарор аст намояндаи ҳукумат дар маҷлис онлайнӣ ширкат карда, баромади ӯ ба соҳибкорони ҷамъшуда аз телевизион намоиш дода шавад. ду соҳибкори Истаравшанӣ, ки паём бо онҳо тамос гирифт, гуфтанд, ки дар ин ҷаласа ширкат нахоҳанд кард. ними Истаравшан бемор аст, ба ин маҷлис ки рафтӣ 90% гирифтори вирус мешавӣ, гуфт яке аз онҳо. дар ноҳияи дигар аз ҷумла Исфара, Ашт ва Кони Бодом низ аз соҳибкорон талаб доранд андози нимсолаи аввали соли 2020-ро пешпардохт кунанд.